Ассалому алайкум, халқи Тоҷикистон. Ман аз шумо муроҷиат мекунам, ки ҳамин рӯзи ид неварама бурдагӣ буд. Рӯзи якум вая амаш кати амакаш таҷовуз кардагӣ буд. Аз шумо ман муроҷиат мекунам, ки ёрдам тиҳетон, муҳтарам Рустам Эмомалӣ, муҳтарам ҷаноб олӣ. Мана регарба мана 36 рӯз шуд, ягон кас, ягон кор, ягон натиҷа нест, ягон натиҷа нест. Ман чӣ кор кунам? Ман камбағал. Ваё пул дод, мана пул дода, ваё ҳама ҷора маҳкам карда, хонаша фурӯхта, ба духтарша, бачаша ва чӣ карда, девона бироварда. Ман чӣ кор кунам? Аз шумо илтимос мекунам, ки ҳамин корра шумоам ёрдам тиҳетон. Илтимос мекунам. Мана 4 соат вай неварам оператсия шуд. Мана ҳами оператсия, ҳами врач, ҳама документ, дела чияш ҳаст ку. Чӣ ба ино натиҷара намеброранд? Чӣ ба хел мекунанд? Ё ки камбағалоро шумо ёрдам наметиҳетон? Чӣ кор кунем? Аз шумо илтимос мекунем, ҳами чорара бинетон. Ай халқи Тоҷикистон бо як борига илтимос мекунам, ки ёрдам тиҳетон. Илтимос, агар айдастатон биёя, ҳавай амаш кати амакиша пожизненно тиҳетон. Мана манам шунидастам, мана ҳар рӯз ҳар як вай духтар, и духтар пожизненно рафтаиста, 2 рӯз, 3 рӯз шунида. Айма мана 36 рӯз шудааст, имрӯз ягон натиҷа нест. Аз шумо илтимос мекунам, бо як борига ёрдам тиҳетон.